ҳамчунин як дастаи дигаре ки вақтҳои охир омори бисёр хуб дорад ва натиҷааш рӯ ба беҳбудӣ овардан, ин тими ливерпул мебошад ва ниҳоятан яке аз харидҳои асосии ин тим Флориан Виртс ҳам нахустин голашро дар Премер-лигаи Англия ба ҳадаф расонд ва маҳз голи ӯ пирӯзии дастаро таъмин кард. Аммо бозие ки Ливерпул зидди Вулверхэмптон дошт пеш аз ҳама аз он ҷиҳат қобили таваҷҷӯҳ буд, ки пеш аз бозӣ як маросими гиромидошти хотираи боз ҳам Диего Жота сурат гирифт. Фарзандони ӯ ҳамроҳи Вирҷил ван Дейк ба майдон баромаданд. Аслан Жота нафаре буд ки маҳз дар Англия дар ҳайати ҳамин ду бошгоҳ қаблан бозӣ карда буд. хуб, биёд бигзарем акнун бевоста ба таҳлили рақобат ва назарҳои шумо дар мавриди пирӯзие ки Ливерпул ба даст овард. Хуб, аслан Вулверхэмптон дар мавсими имсола ба назари ман яке аз ҳамун тимҳое ҳаст, ки масалан ҳангома неву бисёриҳоро нигарон ҳам кард, чунки аслан дар футболи Англия давоми чанд соли охир замоне ки ҳатто Нуно Эшпириту Санту дар ин даста буд ва худи шумо ҳам ишора кардед, Диого Жота буд, Рубен Невеш ва хеле бозингарони хуби Португалия ҳам буданд. Як тими бисёр, ҳарчанд натиҷаҳои баланд нишон намедод, вале як тиме буд ки метавонист рақобат кунад. ҳатто замоне буд ки онҳо натиҷаи аз ҳама баландтарин зинаи ҳафтумро гирифтанд дар чемпионати Англия. Он ҳам бо роҳбари Нуно Эшпириту Санту буд ҳамон замон. ва баъдан боз як мураббии дигар омад. Хуб, имсол намедонам, шояд аз ҷиҳати интихоби бозингарон бошад, шояд аз ҷиҳати худи мураббӣ бошад, даста натиҷаи хуб нагирифта истодааст, вале дар ҳамин бозӣ ҳамун Вулверхэмптони ҳақиқӣ андаке пайдо шуд. мо намегӯем ки Ливерпул ҳам вақтҳои охир масалан бад буду ва боз беҳтар шуда истодааст, шояд ин ҳолат ҳам таъсири худро мерасонад, вале ман фикр мекунам ҳамин Вулверхэмптон оҳиста ба ҳолати пешинаи худ баргашта истодааст. аммо дар мавриди Ливерпул бошад, ҳаминро бояд гуфт, ки ҳамин даста андаке ҳамун мушкилои худро беҳтар карда истодааст. ҳоло яке аз харидҳои хуби ҳамин Ливерпул, шумо дар мавриди Виртс гуфтед ва дар мавриди Экитике ҳам бояд алоҳида ишора кард, ки ин бозингар ҳарчанд дар баъзе бозиҳо гол намезанад, вале нақшаш бисёр хуб аст. Назар ба масалан хариди Александр Исок, ҳамин бозингар ман фикр мекунам яке аз бурдҳо, муваффақиятҳои тими Ливерпул буд, ки саҳмаш хеле ва хеле калон аст. бале, маҳз ӯро ба Фирмино бисёртар муқоиса мекунам ва монанд мекунам. бале, аммо аз ҷиҳати масалан истифода бурдани вазъиятҳои стандарти шояд ҳамин ҷиҳат фарқкунанда ҳам бошад аз Фирмино, вале ба ҳар сурат ман фикр мекунам дар оянда ӯ барои Ливерпул як бозингари меҳварӣ хоҳад буд. Дар мавсимҳои шояд баъдӣ бошад. Аммо Исок омад ба майдон, гол зад, вале боз ҳам ҷароҳат гирифт. ҳоло маълум нест, ки ӯ дар чӣ қадар вақт метавонад беҳтар шавад ва баргардад ба тими Ливерпул. Вале Ливерпул як бозӣ хеле душвор дошт муқобили аутсайдер. Ман фикр мекунам ҳамин бозӣ нишон дод, ки ҳоло Ливерпул мушкилиҳояш ҳаллу фасл нашуда истоданд. барои ҳамин метавон гуфт, ки бозиҳои душвортар барои Арне Слот, барои ин тим дар пеш аст. бале, воқеан Вулверхэмптон айни ҳол яке аз заифтарин ва ба қавли ман заифтарин дастаи Премер-лигаи Англия аст, вале ки Ливерпул бубинед то 40 дақиқа ба дарвозаи заифтарин тим гол зада наметавонад, баъдан ду гол мезанану аз рӯи сатҳи худ, албатта аз рӯи бо доштани бозигарони инфиродӣ, баъдан дар нимаи дуюм боз қариб бисёр ба мусовӣ шавад. Бубинед 2-1 муқобили заифтарин дастаи қаҳрамон, дастае ки айни ҳол унвони қаҳрамонии худро дифоъ мекунад. чемпиони феълӣ аст. Мушкил аст чемпиони феълӣ, ки бояд ки унвони қаҳрамонишро дифоъ кунад. бале, ин нонсенс аст ба қавли барои Ливерпул. бубинед албатта мешавад ба она ки Салон набуду дигару Исак ҷароҳат бардошту. ин чиз барои топ дастҳо набояд мушкил пеш орад. мушкил вақте пеш меорад, ки Вулверхэмптон неву ба таври шартӣ гирем Брайтон ё Борнмут ҳарифи ту бошад дар майдон, ин ба онҳо пеш овардан мумкин аст. айни ҳол барои Слот мушкил аст. бубинед Кеза бори нахуст аз ҳайати аввалия ба майдон омад дар ҳамин рақобат, ҳарчанд ки рақобати назаррас ҳам нишон надод, валекин ин таҷрибагириҳо озмоишҳо то ҷое барои Слот ҳам як марҳилае аст, ки дар набудани Салоҳ бояд ӯ як қарори дурустро барорад. ва агар ки дар мавриди тахминҳои ояндабинии Ливерпул ҳарф занем, бубинед Исак ҷароҳат тӯлонӣ бардошт. тибқи хабарҳо Гонсало Рамош бояд ба тариқи ҷора ба Ливерпул биёяд ва то куҷо унз мегирад Гонсало Рамош дар хати пеши Ливерпул. боз сало бармегардад дигар, вале айни ҳол воқеан чӣ хеле бобо ишора кард, вазъияти Ливерпул хуб нест. Ливерпул дар ҳолати барқароршаву баромадан аз ҳамон бурон қарор дорад, вале ки аз ҳамон натиҷа зери даст омад ва ҳамин силсила пирӯзҳо бояд ки нигоҳ дошта шаванд. аллакай бибинед Ливерпул барои муҳим барои ин аст, ки топ чоргона шуд
شامل توپ 4 دسته شد و هرچند که برتری خالی خیلی زیاد است نسبت به زینه سوم، ولی اونها علاقه شامل توپ 4 بزرگ شدند و باید که لیورپول دسته قهرمان فعلی باید که چنین طور بازی نکند، چنین طور ضد ضعیف‌ترین مشکل نشود، باید که وضعیت رو خوب کند. لیورپول یک دسته است که سطح خود رو دارد، قهرمانی فعلی است، در خریدارای زیاد کرد از در برابر سیتی و زمستان به نظرم باز لیورپول پرقدرت همیشه از حساب ترانسفرها. نقطه دیگر در آخر امیر اشاره کردم که واقعا وقتی که فرزندان دیوگو ژوتا اویلش را به ورزشگاه آوردن یک حالت بسیار احساساتی بود. واقعا هم یک از همین چیز ارزش عالی انسانی را انعکاس میکنه، مخصوصا در ورزش تجسمگری طریق ورزش رقم اول این چیز تجسمگر انسان دوستی و انسانگرایی و همون خویشتن شناسی است که ببینید بازیگری هر دوی دسته بود، ولی اویلش آنها به خوبی قدر میگیرن، چون ویرجیل ون دیک با آن کودکان بازی میکنه. واقعا این به احساسات داده میشه وقتی که نوارها رو تماشا میکنی از شبکه لیورپول و از تمام رسانه‌ها. این واقعا بسیار خوب بود. نو بس از اون جنگ و جنجال‌های ترانسفری و دغلی بازی و دیگر کارا ببینید وقتی که همین حالت‌ها در فوتبال میشوند در یک صحنه بزرگ فوتبالی واقعا دل خودم به احساسات داده میشود، از قلب از صمیمیت قبول میکند و اینم یک تصویر یک منظره گردید که به یادگار خواهد ماند. بله عموما باید بگیم که در این زمینه لیورپول کارهای بسیار شایسته کرد و از جمله اونها وعده دادند که تا به سن بلوغت رسیدن فرزندان دیگو ژوتا، یعنی تا به 18 رسیدن اونها حتما تامینات این اویله با پورگی از حساب دسته لیورپول خواهد بود. من فکر میکنم این درست هم هست.